Ина марамад бачо Opel каравани фурӯшии срочна 97 сол бачо бензин газ чашкош беварид мақсад ки мотороша маслахир неста чашкош беварид бачо 97 солай то охири сола ҳуҷҷат дорад нархи мошина мега 26 та мегем бо муомила савдои хуб мекунем мега срочна фурӯшӣ нархи мошин 26 та бо муомила савдои хуб дорад мошин ягон ҷош варид мақсад маслахир ягон расход надорад бачо фақат мегирӣ мошини хизматӣ як кор мекунӣ бо нехали болошта нехали бо барои боркашӣ ҳам ҷо дорад ина бачо ина марамад тамошо кунед дӯстони назди ҳолати болош 70% аст краскаш 90% камтарак безеб карда аст я полировкаш мекунем ина марамад тамошо кунем обшивкошам бачо тозак аст ина ҷаш хай нест хатон мезанен дӯстони азиз наҳадисен чихолакошам фасона не ки камтарак кожош хистага мошини хизмати не кожни тари чи ай мақсад чихола кожош хата безеб штага коробка механика бачо торпедош созай мақсад кор надорад бо люкам дора бачо ина марамад ақибошам насозай ақибош созай фақат ам болоша хай ягон чихола ягон иша мекаше мошини хизмати ай ҳолати балони атош бо наотарак ай бачо ина бо буксировкам дорад бо ина хали мақсад ки барои чи кашиданам хали ҷо дора мақсад ина хали барои боркашӣ ами худаш 1000 сомон боло ай нархош ина марама десин мақсад беруна кор надора хак я пайровкаш беки мошини хизмати ай бачо хали нарх да арзанда фақат мегири кора мақсад сар мекунӣ нархи мошин бачо 26 та бо мақсад ки муомила савдои хуб мешавад мошин дар ноҳияи кушодини шаҳри бухтада қарор дорад нархи мошин 26 та омада бинед қачо савдо кунед срочна фурӯшӣ